عزیز امیدوارم که همه که شما خوب هستین، صحت و سلامت هستین. هم که برف خشروی بریده است که از بیرون برآمدیم، برف کلان بریده است. بعد گفتم که سنیمان میکنم که уже چشید کمتر слабی شید. امروز در گروپای ما 7 کودکم برایم خما میتونم که کمتر سنیمان کنم. یک کودکو رو ما سنیمان نمیکنم. вообще-то میگم ده میتونم که سنیمان کنم، کامیرا ما включать کنم. برف خشروی بریده است که اینم خیلی با прогулка برآمدیم. ساعت ازی 10:30 سحرای کودکو رو прогулка بردیم. اینم خیلی участка раби саб сафед ҳама ҷо уже саб сафед моҳи ноябра лекин зимистони қаҳратон. инами хел дӯстони азиз дар инҷа мехоҳам ки саволи як хоҳари азиз монда ҷавоб бидам. машинка дай мне пожалуйста метелку, не надо брать метелку. хоҳари азизам парсидагӣ буд ки паҷон шумо дар садӣ кор мекунед, дар бораи ҳами чи новогодний утренник парсидагӣ буда ки кӯдакаш 2 сола 3 сола ам хеле ясни группа ранги ам кӯдакои ма ори будае. ам кӯдакои группаи мани 2 сола то 3 солаан возрастшон. мега ки чиай мисол утренник чӣ хел мешавад, чӣ хел форма пӯшондан дар корай хеле. баъд бо дини раждани кӯдакаш будае. намедонам ки мумкин ман савол да дер ҷавоб додиста бошам, уже дини раждани гузаштагӣ боша. гуфтагӣ буд ки кӯдак ма дини раждани шабад чӣ чиз бурдан дар корай ки мисол наган ки мисол тоҷикҳо бо хеле чианда ака мисол нағз чӣ намекунанд, отмечат намекунанд, қайд намекунанд рӯзи таваллудшона. гуфта бо ягон гапам наган, мисол бо ягон қафом нахандан. маънои гапаш, мақсади гапаш ҳами буд. ма чӣ гуфтанем? аввал дар бораи праздники утренники соли нави, новогодний утренник. новогодний утренник дар инҷа чӣ хел мешавад? ҳар кас мисол ҳар садик ҳар хела мисол даст сценарий яхчун тайёр мекунанд. мисол имсол кӯдакои ман 20 декабрда чӣ мекунанд? утренники соли нави мекунем қатишон. бачаако зайчики мешаванд, духтарако бошанд снежинки. хеле бачаако естественно чӣ мепӯшанд? костюми зайчика мепӯшанд, духтарако бошанд хеле нарядный платье мепӯшанд. пышнем хеле нарядный платье мепӯшанд, ёки сафед. Так кто это там дерется? Так ёки чӣ мепӯшанд? хеле кафтаи пышни колони сафеда ёки кабучаҳай ям хеле мепӯшанд. баъд ягон хай ба фантазия, ҳар кас фантазия чӣ хеле кор бифармона. мисол ягон хеле украшад чӣ мекунад, ягон хеле хеле фасон мекунад. инами хел садики шумо намедонам ки чӣ хеле бояд ки қатъи воспитательтон гап занед, бипурсен ки мисол чӣ чиз пӯшидан дар корай. инами хел а насчёт дин раждения кӯдака чӣ хел дар садик қайд мекунанд? дин раждения кӯдакоро чӣ хел қайд мекунем? ҳамаи чӣ овардан мумкин нест дар садик чизе ки бихоҳӣ худат. дар садик хеле чизо фрукти мумкин нест, мевагӣ овардан, торт овардан кӯдакода додан мумкин нест. торт хай меёри, агар мисол худат агар хоҳиш дошта бошӣ меёри воспитателида угощать мекунӣ мисол ва ё мешинанд хай чой мехӯранд. а кӯдакода ҳар чиз додан мумкин нест. бисёри кӯдако аллергия доранд ҳар чизда. барои ҳамин фақат ман чӣ мегӯям биёрен? хеле пирожниҳои барни ҳастае ку барни мишканам хеле миёранд мисол количество кӯдакода 20 кӯдак боша, агар 20 там хеле миёранд. баъд 20 дига мисол соки детский мумкин ка коробочко дава хеле барни пирожни яктаи кӯдакода дига тамом ягон чиз амурани биёранд. агар ку ма хонаошон тақсим мекунам, хонаошон мебаранд мехӯранд ки чтоб от греха гуфти гапо падаль ши ки ягон мисол пасал яки ягон шукамшон мерава иҷа бисёр сахтае да, ягон мепаф ягон чӣ мешава мисол гунаҳгор нашем. гуфта бароям ма хонаашон тақсим мекунам. хай дар садик баъд каравай град мекунем, пет мекунем, ҳамашон круг местанд. мисол каравай каво буруд шугира там хали байда мехонем. чӣ мекунем? хеле ташкил мекунем ва суратшон мегирем, як ду сурата мисол падару модарошон дам группада мепартон ватсапда. ина мехел қайд мекунем. хай шумо боз ҳам метонем ки қатъи воспитателитон гап занен, мисол чӣ кунем? маслиҳат кунем барои формаи мисол соли навда чӣ хеле мепӯшанд ёки барои дин раждани ҳамаша қатъи воспитателитон бояд ки маслиҳат кунем, барои ки ҳар садик дар ҷамъи ҳар группа дар инҷа ҳар хел мисол хичон ба хичон сценарий хичон доранд, хичон ҳар кас ҳар хел ташкил мекунад. инами хел неҷая гуда гирифтай ҷору баба барфора гуфтаестай. инами хел агар барфи мисол кам бибора ма худам чӣ мекунам? тозаш мекунам. агар барфи бисёр ки боридак чӣ мекунам?
падару модарора хоҳиш мекунам, менависем дар группа ки биёин ёрдам кунем барфуро тоза кунем. Баъд меян тоза мекунанд. Ина қоизе нигоҳ кунед чӣ хел барф бисёр боридисам, мумкин рӯзи шанбе бисёр шава бароям ка рӯзи выходной насиб боша, менависем ки биёянд чӣ кунанд, барфуро тоза кунанд. Ина мехел на лопаткачиҳо моника мондагиай чӣ буд, чӣ хел лопаткаи мисол пластмассия дар ях мекунанд, мешкананд, баъд шикастанд ҳамаш поридагиҳо. Оли родителиро пурсидам ки чӣ кунанд, кӯдакошонро биёранд, чӣ мекунанд, пул ҷамъ мекунанд, чон мехаранд миёранд. Хел мисол игрушка пигрушка хеле чизо бояд ки на ҳамара мисол садик хеле чӣ мекунанд, обеспечивать мекунанд. Ай садик мекунанд ҳамаи чизоро. Ма просто тобистон худам чӣ кардам да, вақти тобистонда мо заказ мекунем игрушка, ма худам фуромӯш кардам ки заказ кунам, мисол лопатка ёдам рафтад, барои ҳамин ози кӯдаконам бе лопатка мондагиам. Ма фикр кардам ки ҳастаки мебинем ки бисёр шикастагиам пашофтмушон. Агани хел игрушка мисол канцелярия ҳамаи чира садик мода обеспечивать мекунад. Ягон родител ягон чиз намехара намеёранд. Пешвақт будаку даже туалетная бумага ва мисол посудомоечные средства ҳамаи чира родителҳо мехаридан, ҳозир хеле нестай. Ҳамаи чира садик обеспечивать мекунад родителҳо, ҳама хел кӯдакош намеёранд, тамом. Ягон чи ва ё намехаранд. Агар хучон мисол як хоҳиш дошта бошанд, агар мисол ягон чи хариданда, мисол мехаранд, хучон ки ман мегӯмшам ки пул мул ҷамъ кардан дар иҷо дар кор нестай. Дар группае ки ма ташкил кардагим аст, он хеле маслиҳати пул нашава ки мумкин нестай. Хучон баъди хеле группа хучон ба худам ки водоранд группаи бема, хучон баъди хеле баъд чӣ мекунанд, барои падарка мадарка пул ҷамъ кардан чи ёш отдельно. Хел маҷбурӣ нестай. Ягон чиз дар иҷо пул ҷамъ кунӣ. Як кас мара савол дадагӣ буд ки мисол хеле қонуние кам хеле ҳаста ки маҷбур мекунад ки пул ҷамъ кун ягон барои ягон чи харидан. Не, хел нестай по закону. Мумкин нест пул ҷамъ кардан. Ҳамаи чира садик худаш обеспечивать мекунад. Агар мисол родителҳо хоҳиш дошта бошанд, боз ҳам такрор мекунам, хучон отдельно мисол дар ягон ҷои дигар мисол маслиҳат мекунанд, пул ҷамъ мекунанд, мисол барои воспитателя барои ягон каса мисол ягон чи агар бифурашон мисол падарка мекунанд, желание дошта бошанд, хоҳиш дошта бошанд, маҷбурӣ нестай, боз ҳам мегӯм. Хел мебинӣ ҳамаи ҷо сабз сафеди хушрӯй ҳаст ки соати 6:15 гузашт. Дӯстони азиз, мо олам дар ҷои корам, не группаи май. Соати кори ма то 6 рӯзи кори ма соати 6:15 гузашта олам, мо дар ҷои кор шиштагием. Ина Сабрина омадай. Ай мактаб. Салом, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамашон хуб ҳастем, сеҳату саломат ҳастем. Ҳама хонашон рафтем, мо қад Сабрина шиштем амиҷан. мо ждат кардистем дадаи Сабринара кай ба сармона меояд. Инам хеле аввал хостем ки ба такси бирем. Такси бисёр ҳам қиматай. Аями ҷои кори мо ба хонамон қара нестай, лекин такси бениҳоят ози қиматай. Вақте ки ҳаво камтар мисол хеле чӣ боша, барф бошам хеле хунук шава, ку ба такси қимат мешавад. Инам хеле мо иқа такси гуфтем заказ мекунем ки чӣ ай такси қимат будак. Баъд бо дадаша телефон кардем, хай кор меояд ба сармона. Гуфтем аввал ғамш натем кордай. Дидем ки яка илоҷ нестай. Баъд телефонаш кардем. Ра наздикай, лекин чи қатия пересадка қатия се равно получаться мекунад. Бароям қа мо намехоҳем ки мисол торикида бо пересадка қатия ба автобус бирем. Намехоҳед даиҷа Сабрина дам гирифти се боли пуфикода. Ина группаи скромниема. Намедонам ягон видеои пешинада нишон дода бошам ё ки надода бошам, ба ёдам нестай. Инам хеле группаи ма. Дар иҷа ина столо барои занятияшон, барои мисол хӯрок хӯрданшон. Дар иҷа столо қадди кӯдакоянд паросто. Мисол кӯдакое ки қачон то 1 метра боша, кӯдакои 2 сола 3 сола. Рақами чиёшон стулчикошон ноликай. Ина ҳам стул шо ина кӯдако чишон кадан ҳамаша кандан гирифтам, вале бо ай нав кадан дар корай. Агар кӯдакое ки қадошон мисол ай чи то 1 метра боша, мисол 1 метр ё ки 1 метр баландтар боша, рақами стулчикошон хали 1 ай баландтаракай. Ина михел дар иҷа боша уголоки мошинчо барои бачаако, лекин духтарако бисёр шавқу ҳавас доранд мошинчада. Дар иҷа китобошон хай. Ина михел бозӣ мекунанд кӯдако, баъд пеши хона рафтан ҳама шабо ҷобаҷо мекунанд, мемонанд, баъд мераванд. Михел кӯдакои 2 сола 3 сола. Иҷа боша барои духтарако уголок. Иҷа куклаошон.
ин инҷа кухняшон намехел. ин намехел дӯстони азиз ҷои кори маъи. дар инҷа бошай на шарикови бассейн. Бисёр ҳам кӯдако нағз мебинад дар шарикови бассейн бозӣ кардана. Ҷини хеле каталкошон, коляска. Урду коляска дига коляскаи нави дига ора бояд ки чишон кунем, сабирачон кунем монемшон. Ин инҷа и бозичӯ бисёр ҳам бозичӯи нағзан барои развития моторики рук меган. Бисёр ҳам нағзаниё. Вақте кӯдак ба ё бозӣ мекунад, на танҳо мисол дасташ кори дасташ чӣ мешавад, нағз мешавад, балки мышлениаш, мисол развития речиш, мисол гапзании кӯдак бисёр ҳам хуб мешавад. Барои ҳамин одамое ки мисол кӯдакҳои 2 сола 3 сола доштагӣ бошен, аями бозичӯ бихарем бисёр ҳам фоидаовар барои кӯдак. Дар инҷа боша уголоки кукольный театр. Инҷа сказкаи курочка Ряба. Ина курочка, дедушка, бабушка, мышка Нарушка. Намехел. Инҷа уголок природы. Дар инҷа боша сказкаи Теремок. Теремок, кто в тереме живет? Аз таком пали сказка. Теремок хелеш дав паси мебелғалти дай. Ин намехел дӯстони азиз, наминҷа мо 6 таи мудих када дам гирифта тинҷи амонӣ кӯдако нестанд. Тинҷа какайҷа агар кӯдако бошанд ҳамқад доду вой мекунанд, вағвағ ҷағ. Ҳар одам тоқат кардан наметонад. На Сабрин? Да. Тоқат кардан наметонед? Нет. Ну, сначала я терпела то, что дети орали, но потом я уже не могла терпеть, и я с ними играла, чтобы они молчали. Сабрина ягон бор меяд пасай дарс, учиш анҷа ёрдам мекунад. Ази кӯдако бозӣ мекунад, занятия мегзаронад. Я с детьми играла, да, а мама прибиралась. Вот. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошен. Худо наварнисикотона ҳамеша эҳтиёт кунед дар ҳар каҷое ки бошен. Дар канали мо обуна шидан, лайк мондан ва комментарияҳои нағз нависондан ай хотир набарорен. Хайр.